Таджикистана. Встречайте Фаридун Одилов. салому алейкум мухлисони ММА. ба канали шермардон хуш омадед. дар видео лайк монед ва мо имрӯз шуморо бо хабарҳои нав аз ҷаҳони ММА ошно хоҳем кард. ба шумо раҳмат, барои даст гиред. мардони муҳтарам, нафарони либосдӯстдор ва мардоне ки сифати хубро интихоб мекунед, мо ба шумо ин либосҳои босифатро пешниҳод мекунем ки ба сифаташон 100% гарантия дода мешавад. истеҳсоли Кавказ буда ба тамоми шаҳрҳои Россия доставка бепул мебошад. барои заказ кардан худи ҳозир скрин карда дар ватсапи дар рӯи экран буда нависед то размери худро харидорӣ кунед. барои ҳамкорӣ дар ватсапи дар рӯи экран буда нависед. размгари шинохтаи кишвар Фаридун Одилов имсол тавонист дар таърихи ММА-и тоҷик номи худро гузорад ва бо баромадҳои худ ҳама мухлисонро ҳайрон кунад. дар кадри имрӯзае ки дар саҳифаи лигаи СА гузошта шуд, боз расми ин размгари тоҷик дида шуд. акнун Фаридун Одилов тайёр аст боз дубора имсол хотири мо мухлисонашро шод кунад. 9 март дар турнири СА 153 Фаридун Одилов бо Виталий Немчинов дар гран-при 1/4 дар вазни миёна вомехӯрад. ёдаст мешавем ки Фаридун Одилов худи ҳамин сол ба лигаи СА барои 6 муҳориба шартнома баст ва дар аввалин баромади худ дар ин лига бар зидди варзишгари эронӣ Амин Нурӣ дар даври аввал ғолибиятро ба даст овард. агар дӯстон ҳамин видео 500 лайк гирад, дар бораи ҳарифи Фаридун Одилов ҳатман видео омода хоҳем кард. ҳафтаи гузашта ба лигаи СА размгари дигари тоҷик Абдулҳамид Давлатов шартнома баста буд ки ӯ низ дар гран-при бо Элхан Мусаев дар вазни нимвазнӣ баромад хоҳад кард, ки мо ба ин варзишгари тоҷик муваффақиятро таманно мекунем ва дар видеоҳои навбатӣ кӯшиш мекунем дар бораи ҳарифи ӯ ба шумо маълумот пешниҳод кунем. турнири СА 153 пур аз мухлисони тоҷик хоҳад шуд, чур дар гран-при боз дигар варзишгари маъруфи тоҷик Давлатманд Чӯпонов бо варзишгари брезилиягӣ Карлос Спартас вомехӯрад, ки боз барои шумо мухлисони ММА ва подписчикони канали Шермардон мо кӯшиш мекунем дар бораи ҳарифи Чӯпонов маълумоти бештар пешкашатон кунем. барои дастгирии мо ҳатман обуна шуда лайку комментарро фаромӯш накунед. дӯстони азиз, ин буд видеои омода намудаи мо аз ҷаҳони ММА. то видеоҳои баъдӣ саломату сарбаланд, комёру комгор бошед.